салом алейкум дӯстонам, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. ҳозир мо буромадем берун, рафтесем магазин. бачаҷони мана шираш тамом шудааст, салфеткаи мо тамом шудааст. барои ҳамин буромадам ки равам шир харам барои кӯдак аз ҳама чизи даркорӣ ва намехостам берун буромадан. чанд рӯз буд ки берунам набуромадагӣ будам. ҳамин хел танбал меши вақте ки берун намебурой дига намехоҳӣ буромадан. манам намехостам буромадам ба хотири шири кӯдак гуфтам биё буроям равам шири кӯдака харида биём. ҳозир акнун мо рафтесем торговый центр магазин. ба фикрам мерам ай магазин лента мехарам, намедонам ай ягон магазин харид мекунам. ба фикрам ки мода аллакай барфи якум задестай, михел камкам барф боридестай. ҳавомон бениҳоят хунукай ғавсак пӯшидем мо. ҳозир акнун рафтесем дӯстони азизам бо мо бошед. ҳозир мо рафтесем дӯстонам. магазини мо, торговый центри мо одамо камтар дуртарай, камтар не хела дуртарай, хела пиёда мери, баъд мераси. ҳавоям хунукай, намедонам тез равам харида биём. ман гуфтам ки намебуром берун, меистам муздат мекунам. бегоҳ ки шаварам ай кор омадан, имрӯз шаварам барвақттар ай кор мебуромадан. гуфтам мебиёран, баъд харида меёранд ки ҳамин хел гуфтам намебуром. баъд истодам меха кӯдакам дидам ки камтар инҷиқӣ кардеста буд. гуфтам хай гирифта бурормша. задном ҳамин хел шириш мехарам. микалҷони мо шири магазин хӯрак шудагӣ ай. ҳамин фақат шири магазинию ягон авқоту ягон чизи детский питания месиямша. ман ҳамин қадар ждат мекардам ки кай ба мо барф меборида бошад гуфта, барфи якуми мо кай сар мешуда бошад гуфта ждат доштам. имрӯз ҳамин берун буромадани манда барф сар кард. агар ки маълум бошад модарам хел барф задеста ҳозир. он қадар сахтам назадесту, майда карда барф боридеста. ина духтаро моям расидем қариб торговый центрда. инамин торговый центри мо. он тарафта ҳаст яктай дигар торговый центр, братевская ном дорад. ин намедонам рости чӣ ном дорад ин торговый центр. торговый центр ключевая мегану, номи ҳамин полни ҳамин торговый центр намедонам. ин тарафо ки ва улица ключевая, торговый центр ключевая меган, а номаш маълум нест чӣ. ҳозир акнун мо рафта медроем. инқа магазинода мекардем, тамошо мекунем. то микаилҷон гиря карда ғам доданда. микаил вақте ки медароем ягон магазин гарм мешавад кӯдак, ҳамхел намемонад гаштан магазинода. то гарм шуда нашада магазино гашта метонам. ҳозир медаром. ана духтаро мо аллакай омадем даруни торговый центр. ҳозир акнун мебуроем дуюм этаж. аввал ман хостам ки магазини кораблик дорам барои кӯдака ширу салфеткаша хару. рости ширша ай магазини лента харидани будам. баъд ҳаминҷа доромадам ба сари салфетка. баъд гуфтам ки хай ай аз ҳаминҷа мехарам. ҳозир акнун ширша харида баъд мебурам дӯстонам. ҳозир духтаро мо буромадем ай торговый центр. чизое ки дар кор буд харидам. шир основной дар кор буд, ҳавая харида буромадам. вай доромадем кораблик доромадем, ҳамҷа шир гирифтем, салфетка гирифтем. баъд рафтем галамарт ҳозир ҳама чизо скидка рафтестай. магазинода ҳама чи ҳозир чорная пятница. михел одам бисёр торговый центрда, михел чизо арзон шудай дӯстонам. ягон чи меличи буд дар кори хонада. ҳамхари галамарт харида буромадам. ҳозир акнун мо хона рафтестем. омадем аллакай хонадаем. микаилҷона
аллакай шира кушодам, шир додам ша, хобуш бурдеста буд вақти падезда даромадан. Сразу шир додам ки хурда хоб кунад. Мо наминамуд шир мехӯрем, нестаген мехарам 489 рубл яки 85 рубл. Дарунашда дута мехали пакетик дорад. بعد خریدم بود نمود سالفیتکا فقط همین نمود سالفیتکا میگیرم. اولو من از فیکس پرایس سالفیتکا میگرفتم. حاضر آخران باری که گرفتم سالفیتکا به نهایت بیزه بود، قاق شده، میخل آب نداشت سالفیتکا وقتی که میگرفتی. این سالفیتکا به نهایت سالفیتکای نغزه در میخل پاکت پاکوفکا 3 تا دارد. هر یک تا همین سالفیتکا 63 دانه دارد و 3 تا салфетка 189 рубл аст. Выгодно аст бо ҳамин салфетка вақте мехарӣ ва худи салфетка бениҳоят нағзай кудакда мефорад. ҳамин хел бӯи нағз дорад бод ҳамин салфетка. Баъд омадем магазини Галамар. хеле гуфтам Галамар до скидка рафтеста буд. ҳамин хел ягон чизе ки меди чи тамошо кардам. Просто ман тамошо омадагӣ будам ва дидам ки ягон чи барои хона дар кор буд, нахарида намешавад. ҳамин хел вақти магазин медироям, албатта ки дасти холӣ намебироем мо. ҳамин хел барои хона ягон чи харидам. ин наминамуд сетка харидам барои сахарини пудра пошидан. ва ман имрӯз влоги апама тамошо кардам. ҳамин намуд равғангира харидай. манам якта харидам барои равған, вале бо якта дига барои равғани зағир мехарам. бениҳоят ба ман махқул шуд вақти тамошо кардам. боз ҳамин намуд гилианд харидам. Ҳамин намуд ин 3 метрай да Галамар да фикс прайс ин боша 199 рубл. Галамар да арзоштай ҳамин 3 метраш ҳамин хел 8 та вай дорад. бо свет 8 та свет доштай. намиқа 3 метраш 99 рубл харидам. арзонштаги буд. ман бениҳоят нағз дидам. ҳамин хел гирляндҳои ҳамин хел хонада гирён мекунам барои авқот хӯрдан. да видео бениҳоят хушрӯ метобад. намина кадоме ки харидан мехоҳад ҳамин хел намуд гирлянд Галамар да бирен ҳаст. барои соли нав бисёр ҳамин хел чизо буромадагӣ ҳозир. баъд харидам ҳамин хел пакетак барои ягон вай гирифтан. пакет барои мусор гирифтам. ба фикрам тамом ҳамин қадар чиз харидам ман аз Галамар. акнун хариданиам набудаму просто дидам чизое ки дар кор буд, чизое ки маҳқулам шуд, ҳаваи харида омадам. ҳамин хел дӯстони азизам, агар ки маълум бошад биноед чӣ хел барфборӣ дестай муда. аввал мо берун буромадагӣ будем, барф оста оста задеста буд. ҳозир ҳамин хел сахт барф задестай. берун бовар кунед ҳамин қадар хунук аст ки шамоли хунук. мо ба я азобе омадем. шамол ҳамин хел тела тела карда мебарад. ман калгаскара тез тез ҳай карда хона омадам. агар ҳамин хел боридан гирафт ба фикрам ки то паго заминҳо сафед мешавад, ҳама ҷо пури барф мешавад. ҳозир мехоҳам ки ҳамин бриллианта шумода нишонсем кани чӣ хелияй. бинед чӣ хел калони хушрӯи 3 метр будай. ҳозир акнун нишон медиҳам розеткада. ин ранги ини ман набуда. ини ман вай дигарим вай батарейка кати хеле чизак дорад. батарейка кати дарунаш мемонӣ хеле гирон мекунӣ мешад. ин бошад хеле розеткада мезадай баъд гирон мешудай. кани як бор ҳозир ман кушода бинем кани чӣ хеле бошад. шояд ки ба шумо махқул шавад. баъд рафта харидорӣ кунед осона. бинед чӣ хеле будай. ҳамин хел светак задан мегирифтай. нами қадар будай дарозиш. бениҳоят дарози хушрӯ хел розеткада мезанӣ. ҳозир ин кнопкача дорад. бу барои ҳар вай кадан куштан гирон кардан. ин хел вақте ки кнопкая мечиқидай ин вообще хеле маркат карда намеистодай. бо мечиқидай хел маркат карда меистодай. ин кнопкаш барои куштани гирон кардан будай. хел инам хушрӯ будай дӯстонам. бинед як свет дута 3 светак ба фикрам. не бо вай ҳар намуд свет шудан мегирифтааст.
фиолетовию, как будто розовию. 8 цвет бояд шавад. Попробуйте к ним кнопкаш. Намеха цвет бошад, коробкашта 8 цвет навистаги. Хай намехали будай дустунам. Дарозиша хай диден чанд қадар буд. Нами қадар дарози дорад, намиҷа. Нами қадар дарози дорад. 3 метр дарози дорад. Агар ки ба шумоя махқул шуда бошад, ин дар магазини Галамарт мефурӯхтам. Фикс прайс ҳам аст. Ин ба фикрам ранги ини апайма. Ранги ини пазанда таҷик ба фикрам. Аваям ҳамин хеле намуд буд ба фикри ман. духтарҳо ҳозир акум 6 обед мекунам. Имрӯз ки мо берун биромадем, дер шуд барои обед кардан. ҳамин чебурекҳое ки дина мондагӣ буд, ҳамино қати ман ҳозир обед мекунам. Барои чи акум ман нишон додам. Бисёриҳо ман дина влог бардофтам. Бисёриҳо ба ман навистанд ки гӯшта ин хел карди чебурек да намепазад вай чӣ мегӯянд, хамираш тез мепазаду гӯшташ намепазад. Гӯшт бояд майда намекарди, фарш кати мекарди. Духтаро ман медонам ки чебурек асосан фарш кати тайёр мекунам. Вақте ки агар хоҳӣ гӯшт кати тайёр кунӣ, фарш тайёр мекунӣ ки гӯшташ намепазад. Манам фикр кардам ки гӯшташ нағз намепазад ки вай хом мебиёд, ҳамин хел гӯшти сахт мебиёд, хом мебиёд. Гуфтам зиқ шудагӣ будам. Аёдам буромадагӣ буд ки камтарак жарид кунам гӯшта, баъд чебурекҳоя пазам. ҳамин хелам пухтам. Духтаро бинед гӯшташ бениҳоят нағз пухтаг, 1 грамм хом нест, дарунаш нағз пухтагиай, даже гӯшташ мулоим омадагиай. мо нағз хӯрдем, шаварамада махқул шуд, нағз хӯрд. Агар ки ягон чи махқул нашавад, шавари ман ҳеҷ говая намехӯрад. Бои қай дигаш мондагӣ буд, гирифта кор бурдан. Акнун ҳамин қаш монд. ҳозир акнун ман 6 обед мекунам. намехел духтаро чӣ хел дидем ки чебурекҳои манам пухтагӣ аст. бисёр одамо навистанд дар комментарӣ. Аз ҳамин сабаб ман нишон додам ки худатон бубинед. Ина ёдам буромадагӣ буд ки дарунаша нишон диҳам барои шумо. Имрӯз нишон додам. дар инҷо влоги имрӯзаро ба анҷом мерасам. дӯстонам, имрӯз буд як рӯзи оддии мо. ба ҳамаи шумо хайр, худо нигаҳбонатон бошад.